Ассалому алайкум, бинандагони азиз ва обуначиён ва он нафароне ки навакак ба канали мо пайваст шудаед. Хуш омадед. рӯзи бохайре дошта бошед. Ҳамеша дар зиндагиятон хуши хурсандӣ бошад ва доимо саломат бошед. дӯстони азиз, блоги мо оғоз мешавад бо комментариҳои шумо. Ин дафъа як-ду комментариҳо камтар гирифтем, дафъаи дигар бисёртар. Инҷо Раяна Саидовна навиштааст: ин чӣ афсонаҳои халқи тоҷик, нафаҳмидим ба худо, дар бораи чӣ гап меравад. Мо дар он ҷо қисса мондаем, қиссаи яке аз бисёр як шахси муваффақ юлчи ашуров, қиссаи дом ки қисм ба қисм меравад ва ин хоҳарам нафаҳмидааст. Бо диққат хонед ҷавоб ба комментарияи шумо. чанд вақт аст аҳамият медиҳам. Мариям бисёр суханҳои хуб менависад. Ҳамаи шумо хубед. Акун мо ин дафъа вибират накардем. Ҳамин хел он чӣ ки дидам ҳамонро пешкаш карда истодам. Занҳои тоҷик бисёр ҳунарманд ҳастанд, аз уҳдаи ҳама кор мебироянд, лекин афсӯс ки дар назди шавҳаронашон қадр надоранд. ташаккур Мариям барои ин комменти хеле зебо. Дар ҳақиқат фикри шумо дуруст аст. Дар ин бора мо баъдтар барнома хоҳем кард. дар ин ҷо комментарие Казан ТЖ бисёр як канали хуб аст. дароед пушаймон намешавед. Казан ТЖ менависе. бисёр як зани хуб, кадбонӯи беҳтарин аст. навиштааст: оҳ, напурс апаҷон, таваққи шакаро овқати хонаи модару. Ман савол дода будам ки шумо чиро пазмон шудед ва Казан ТЖ чунин посух додааст: ташаккур Казанҷон, саломат бошӣ. дӯстони азиз, мо як хонандаи бисёр хуб дорем ки бо номи Мардона дар омадааст. бисёр як модари беҳтарин аст. номи писарчааш Юсуф. ӯ навиштааст: ё Аллоҳ меҳрубон, фарзандони моро дар пушту паноҳи худ нигаҳ дор. ё Аллоҳ, ё Аллоҳ, ё Аллоҳ. Аҳмад Юсуф. хоҳари азиз, хуш омадед ба канали мо ва ман бисёр хурсандам ки чунин як подписчики тиллоӣ дорем. марҳамат ҳамеша бо мо бошед. Свети Ручная работа ин каналро медонед. Ба ин канал обуна шавед. бисёр як духтари бомеҳр ва вафодор аст, яъне ки аз канал намегурезад. бисёр суханҳои хуб навиштааст. ба он кас мо ҳамдардӣ баён мекунем. дар ин ҷо навишта шудааст: апаҷон, ман ҳамихе шудагиам ки чӣ қадр зиқим, ду солши зиқим намерава. гап мезанам, лекин даруни дилам чӣ қадр зиқа. баъди додарҷонамро аз даст додан ҳамихе шудагиам. мо барои шумо, хоҳари азиз, сабри ҷамил аз худованд мехоҳем. ҳамеша бо мо бошед. мо ҳам бо шумоем. канали модари Асмоа чун ҳамешагӣ бо суханони ширин навиштааст: даҳум лайк беҳтарин. апаҷон, дастатон дардро набинад. бо ин нонро дида ватан ба ёд мерасад. ташаккур модари Асмоа. дӯстони азиз, ба модари Асмоа обуна шавед. як духтари бомеҳр аст, яъне ки вақте ки обуна шид, дигар аз канали шумо намеравад. ҳамеша бо комментария, лайкҳо дастгирӣ мекунад. модари Асмоа, ташаккур барои комментарияи беҳтаринатон. ин подписчики мо Умеда Худой Кадаги ё шояд Худои Назарова бошад. апаҷон, беҳтарин суханҳо барои модарҷон. ман 2 сол мешава очаҷонам аз дунё гузашт. ҷояш ҷаннат бошад. очаҷонум, отаҷонум, омин. мо ба шумо сабри ҷамил мехоҳем ва барои шумо таманно дорем ки асл саратон дардро набинад. ба канали машҳури Оилаи Тоҷик дар он шумо аллакай шиносед ва ин Саодатбону навиштааст: мошаллаҳ дугонаҷон, беҳтарин каникул да яке худо кунад, во мехӯрем иншолло. бале мо ният дорем ки ба хонаи Саодатхон сафар дошта бошем ва барои шумо блоги муштарак кунем. иншолло моҳи июл дар назар аст ва шумо блоги моро хоҳед дид. дӯстони азиз, блогерон, мо як подписчики хеле ҳамзур дорем. Саодатбону ҳазор раҳмат гуфтааст: апаҷон, ки хоҳиши подписчикотонро дар назар мегиред. илоҳӣ каналатон яке аз каналҳои беҳтарин гардад. бурдборӣ хоҳонам ба фаъолиятатон. ташаккур Саодатбону, шумо ҳастем, мо ҳастем. худованд нигаҳбони шумову модари азизатон бошад. ташаккури хеле зиёд. дар ин комментария аз Алена Якименко омадааст: апаҷон, шумо аз куҷои Тоҷикистонен? хоҳари азизу меҳрубону ширин, аввал хуш омадӣ ва сипас ман ба шумо мегӯям: ман аз ваҳдат, аз деҳаи Тангаиҷон мебошам ва зодгоҳамро дӯст медорам.
яке аз комментаторони беҳтарин Гулсимо яъне Гулрӯ навиштааст: навори беҳтарин офаринатон, бо шарофати шумо чизҳои зиёдро аз ҳаёти олмониҳо омӯхтем. Воқеан шаҳри тозаву дилкаш, хонаҳои баландошиёна, кӯчаҳои ҳамвор. Хеле тавсифи хуб, характеристикаи хуб додаед Гулсимо. Ташаккури зиёд. Хонаатон пури гандум, падаратон ҳамеша болои саратон бошад. Омин. Худованд аслу саратон дардро набинад. Обуначиёни азиз, шумо ба секрет хоҳари азизи мо ошно ҳастед. Оҳ апаҷон, меҳри модар чӣ хел бошад ман намедонам. Чӣ гуна будани меҳри модару садафсӯс. Оҳ дунёи бевафо. Мо ба ин хоҳари бефарзандамон таманнӯ дорем, ки соҳиби яъне хонааш пур аз кӯдак шавад ва асло ғамро набинед. Худованд ба шумо сабри ҷамил диҳад. Ҳамеша хурсанд бошед. дӯстони азиз, Дубай 01 ин кас ба фикрам додарак аст, бисёр мухлиси хуб аст. Ҳамаи комментариҳояшам хеле комментариҳои сафед аст гӯем, яъне ки ин ҳақорат нест, вале ба ман писанд аст. Гуфтааст: шеърҳоят қофия надоштанд, аз микрофон дуртар бесен, овози бинитон баланд мебарояд. Дар ҳақиқат чунин аст. ин шеърҳое ки дар бораи модар хонда будам аз як муҳоҷирбача буд ва он муҳоҷирбача тамоман беқофия навишта буд. Микрофонро аз пеш қапида будам ва овози нафаскашиам мебаромад. Ташаккур додар, мо ин гуфтагиҳои шуморо ба назар мегирем. Бошен. мухлиси доимии мо дар сообщество ва канал Нисо Раупова навиштааст: Дина, ман дар бораи он ки писари ман ҳамён ёфту бурда ба соҳибаш дод нақл кардам. Ӯ гуфтааст: як бор бачаи калони манам 15-сола кашилок ёфта, дарунаш ба пул картаи банк. Ба ман нагуфта ба додараш банк рафта, через карта соҳибаша ёфта дода омада манба нақл кард. Ман ҳам санҷида гуфтам: баъд чӣ наоварди хона, пулаша мегирифтӣ? гуфта санҷида мана ҷанг кард. Очаҷон, худатон мегӯед ҳичи набиёр аз кӯча ба хона. Баъд ман гуфтам: ту кори нағз кардӣ, бояд одам ҳамин хел бошад. Бале хоҳари азиз, манам ҳам хел писарама санҷидам. Гуфт модар ӯ ҳаром аст. Гуфтам: бисёр кори хуб кардӣ ва хурсанд шудам. Худоро шукр гуфтам. Худованд ҳамаи писарону духтарони мову шуморо имони комил диҳад. як мухлиси хеле сахти мо, неизвестная Каримова, бисёр як хоҳари босавод аст. Ташаккур аз шумо ки бисёр суханҳои хуб менависед. Навиштааст: насиб баъд аз 5 сол ватан билет дорам. Чӣ хубе! Беҳтарин роҳ ба сӯи ватан аст дар зиндагии имрӯзи мову шумо. Баъд аз 5 сол ватан меравед. Ватан мисли Париж аст. Аз номи мо ҳам ба хонавода салом, аз номи мо ҳам қурутоба занед, хӯред. ин блоги Бонуи тоҷик аз Питер хеле блоги хуб аст. ҳатман дарояд, пушаймон намешавед. Нодира Бону аст, навиштааст: шаҳлохонапа саломат бошед, овозатон хаста набошад, беҳад зебо ва будааст, кӯчаҳояш тоза озода. дар бораи Германия мегӯяд. Ташаккур Нодираҷон, хаста набошӣ, худованд нигаҳбонат. дӯстони азиз, хуш бошед, саломат бошед ва он комментариҳое ки мо нахондем аз ин пас мехонем. беҳтарин подписчико дорем: Апаи Садихон, Мариам Дузанда, Моҳрӯ, Матрёхсинаве, Куртаҳои миллӣ ва дигару дигар, Латуфат Бону ва ин нафарое ки бисёр комментариҳои беҳтарин менависанд. Шаҳноза Бонуи мо бо ҳарфҳои калон. ҳамаи шуморо мо дӯст медорем. ҳаматон беҳтарине. аз ин пас ҳамехе кам комментариҳои шуморо барнома мекунем. Бо мо бошед. Худованд нигаҳбонтон.